Билайн, мегафон, Теле2. Не, Билайн, Теле2. широит на самом деле маъқул шудааст. абед на самом деле бепул аки зоир бурома даволнян ин акай зоир мо бачаҳо қитивна бачаҳо қити дар вокзал штат кардесем ёвон ба пеш ёвон. салом алейкум бародарҷон, ҳама каса хубен тенҷе. номи ман зоирам, ба ҳам канал ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирон. хай мо то чӣ қадар имконият дорем дастам бирасам ёрдамтон метавонам бародарҷон. мо ҳаминҷа номерои телефонам менависам, занг бизанед соҳиби права мешавед. ана нигоҳ ки бародарҷон, як шогирдам занг зад, хай хона рафтеста, ҳамин чида хона харида, адрес падрес ҳамаша мемонад, силкаи авиташам тада мемонад. марҳамат занг бизанед, Саид ном дора. ҳамин мардак повар буд, дар Москва повар занг зад, гӯ акай зоир ман метавонам экскаваторщик бошам, поварам дар Москва повар. ина ҳама бача шид экскаваторщик, ина марҳамат. хай рафт ису стажировка номерои телефона додем, занг зад, рафт ёд гирифт. сағраи хеле сервис мудад, бепул ёдаш додам. бо яро занг зад, гӯ ай ҳайкина, гӯ безор шудам акай зоир дар экскаватора. мада ҷои кор дар кора. ина хеле я дастгирӣ кунед, ина видеошам мемонам, ози худаш мефаҳмад. Ассалому алейкум акай зоир. Акай зоир ами хонаи манай Москва, Иванский област, город Шуя. Вот. Амир ака мефурӯшам. Нархаш 300 000. ҳама чизаш ҳаст. Свет дора. Соединит кагияй. мақсад трезош, хуна. Участка 15 соти хай, 46 метри квадратӣ хунаи ховай, ҳамин хунаай. наҷа байняшай, наҷа скважай. Скваж 50 метр задагия, айтҳаи зимин 50 метр об мебироя. шланг дора, светш дар хуна мезани, гирун мешава. гирдаш нами хел ҳарфи П, гирдашам то маҳкамай. инаи участкашай. мақсад участка ус меравад як 50 гектарига зимини холияй даштай. мақсад форат абҷа кам мегирӣ, барои гов кам, барои мирғ чирғ кам, беҳа ҷои хубай, барои зиндагиани хубай. ина аби мақсад чиш хуна. инҷа дарвозашай, берун мебироем. берун мақсад хуна ина меяй. ина ай ҳамун забор сар мешава, ҳамин хел хуна, дарвоза барои даромадан, дигариш барои мошинай. забораш ҳарфи П, кришаш хуна. ана акай зоир, касе хайрдорай, занг бизан. нархаш 300 000. уҷа ҳамсояам. и ҳамсоя ай Ӯзбекистонай, ӯ ҳамсояи гарӣ ай Азарбайҷанай. ӯ тракторо ай ҳамун Азарбайҷана. уҷа гов, гӯспанд, асп. инаи антени ms Билайнай, мегафонай, mt чия Билайн, мегафон, Теле2. не Билайн, Теле2. ҳамин сета компания да ҳамин антен да. мақсад антен чӣ нест, проблема нест барои CBS. любой ҳамуз чӣ кор менан вай сим картат. о болотарак да раҳай. раҳи сини Лежнески мерай. одамое ки медонад Лежнескира да Иванский област ай, ӯ ғарби Иванский ай. ӯ ра прамои дасти чап Лежнеский мерай, дасти рост Савинский мерай, тарафи Савина. ин акад плашаткаи
ягон кас ҳечи намега. Гов мени, куспан мени, чизе мени бе ҳар ҷои хубай, бе ҳар ҷои калонай. Хушрӯай мақсад инака касе хайрдорай. Ҳамад ина мо бародаро қати праваспорӣ омадем, правара споридем соқ саломат ай Москва, Псков. Бародаро ҳамаш мо комплектони омадем, нами споридем, на дипломо дар даст рафтесем. Иншолло права тиёр меша, роӣ мекунанд, моно худо розӣ боша. На вокзал дем ждат кардесем, чира времяи раҳда автобуса ждат кардесем, худо розӣ боша. Бегаҳ раҳкӣ мешем айҷа Москва, ай Псков Москва. бачаҳо чӣ гуфтинен шароито чӣ хеле мода шароит на самом деле маъқул шидааст. абед на самом деле бепул аки зоир барои шароито акаи зоир гап неста. бачаҳо ҳама даволниянд. ина акаи зоир мо бачаҳо қити дар вокзал ждат кардесем. ёвон ба пеш, ёвон ой наспориде Ӯзбекистон алға.